ҳаматон ба салому алайкум дӯстони азиз, ба ҳамаи шумоён якҷаҳон ташаккури зиёд ки кӯмаки худро расониндед ва инчунин боз омадем чӣ хеле ки медонед ба апам яъне ки ба бовом шароиташон вазъин камбизоат ҳастанд. хона сохта метем гуфта ваъда карда будем, видеоҳошонро ба ютуб гузоштем. дӯстони азиз, хайр рафтем, ҳозир чанд қадар пул ҷамъ шуд ва ба чӣ мерасад ба чӣ намерасад ҳамашро мефаҳмем. ҳатман видеоро то охир тамошо кунед. хайр рафтем дӯстони азиз. ассалому алайкум. шумо назме? дурустме? раҳмат, як шуморо хабаргирива омдем. раҳмат. чизега поина? моям худоро шукр шти. Саб китоб де. Зешо? Худоро шукр мана саб китоб кирсидия. Устава чаqa pul darkor. Blokaj pa chize kor kiran darkor. Se montaj chaqa demishan. Gufte evne hisob kire. Shti ava bo kati. Nazım baba. Rahmat. Durust mi? Evet. Mağda da şu gerçek mi? Hatta orta durumda. Rahmat. Havli burada orta. Rahmat Kudoya şükür. Milli umdaki kati tabri. Rahmat. Şuma am bu. Biliyorum çok rahmat. Rahmat. Biliyorum bu sonu diye hem burada Kudoya Rasulullah. İnşallah. Navruza koyu umut gibi ha çok Rasulullah. Biliyorum. Biliyorum bayram Rasulullah koyu navba. Rahmat. Umre kotuna da Rasulullah. Hazır rahmeti kalam. Biliyorum. Афам субу китоб карсик будам мо гуфтем ку видео навор бекара партофтем ки ҳаминҷои мо худомо будкара метим гуфтем ё планотон дига шуд ми баво. Аку якти сал ҳаво якти вайшават дим якти хунука камба то ондаки ям вайна шуду ин паридунҷона аре дур мебиям вайна шаванд. Бухор тарова бесозим гуфти. Худотон ҳисоби сохта мегирӣ то. ҳазор раҳмат шумо ба мана ман сабу китоб кирсиди амада худатунам дидид ака. ҳазор раҳмат. ассалому алайкум хоҳару бародарони азиз, шумони артиши милликати бародарони азиз, шумо акои саҷарҷон, акои фариду табрик. шумо ба ҳазор раҳмат. мана амона гардад, худо гардад. он хоҳарое ки он бародарое ки ба ман ёрдам кардан, хайру эҳсон кардан, ҳазор раҳмат. аман нагардан, аз худо гардан, сог рафтан саломат дар гоҳашон ба эснамон даромада биён. худои меҳрубон. шумо худотон будкара метонед то меохӣ. мо диломоя тинчкара мо чунки навор ба гирифтагӣ будем ки хонаи ҳамҷо пул партоитон мо хона бардошта метавонем гуфтам, чунки мо ҳама пурсиданд ки хона чӣ шуд чокаритон. барои ҳамин ҳаво мана нақш шуд афтоб буромад. барои ҳамин сабаб мо хабаргирӣ омдем ки кай кора сар кунем. барои ҳамин сабаб худатон буд карда метонедме? худо агар хоҳад иншоаллоҳ. не худо агар хоҳад иншоаллоҳ мана дастгири шумо кати мана ҳамуқа пул ҷамъ шуд. ҳазор раҳмат. барака ёвитон. аман нагардад, аз худо гардад. хоҳару бародарони азиз, мана ман ҳамаша ҳисоб кардам. вай блог мегирем гуфта мана падарам онҷо вай кана ман гуфтам блог мегирем 3 моҳ мегирем дада ҳами хел мекунем. мана ҳазор раҳмат акаҳои апаҳое ки ман ба муқа ёрдам кардам. гуфтам падарам ман гуфтам ки буҳортаро худо агар хоҳад шавад агар мана акои фардуната онҷа бора накунем, акои санҷарҷоната вай накунем онҷа. мана худомо худо агар хоҳад иншоаллоҳ месозем гуфта ҳамуда қарор ба омде. фаҳмидам опа. дӯстони азиз, ман чӣ хеле ки видеоро дидед, худошон буд карда мегиранд. худо хоҳад моҳҳои примерно кай кора сар мекунед то? худо агар хоҳад иншоаллоҳ ҳамин ҳаво гарм шавад агар март апрел ҳамин март апрел худо хоҳад. дӯстони азиз, ҳамин пуле ки ҷамъ шудааст афам ҳисобу китоб кардан ҳамин март ё апрел корро сар мекунанд ва инчунин боз омада мо ба навор гирифта ба шумоён пешкаш мегардонем ки ча қадар хонаро бардоштагӣ. ба ҳамаи шумоён ҳазор раҳмати калон ки кӯмаки худро расониндед. ба ҳамаи шумоён якҷон ташаккури зиёд.